ано духтаро фақат як гаптон мегӯм ина ҳами дақиқа дар ин кора сар кунед уже як дақиқа ҳам як дақиқа дер шуда кеда шумо дар ин сар кунед просто да хона шита пул ба даст мебирен манда раҳмат мегин ма то вақте ки худам ойлик намегирифтам ягом зана ба дилпирӣ ягом зана просто ба амед намекардам барое ки ман сахтӣ бисёр дидагим дар зиндагӣ намехоҳам ягом модар ягом зана просто ба умед кунам ай вақте ки ман худам ойлик гирифтам ма дидам ҳамин чиза ҳақиқат буданша ма ами кӯшиш мекунам ки битонам ёрдам карда дар заное ки дасташон тангай дар заное ки зарурат ба пул доранд дар очаҳое ки зарурат ба пул доранд ёрдам кунам субҳа мода ёрдамшо омада раҳмат бигӯям ман сахт вазъиятҳои сахта дидагим леки ҳеҷ кас набуд ки ма дар анаме хел просто кори оддия бигӯя ки дар хона шида ту пул ба даст биёр имрӯз иншолло ки ма битонам бо як нафар дигара кӯмак кунам вай битона мушкилиёша бартараф кунад дар хона шида